дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Олег Баклов дар даври навбатии чемпионати Озарбойҷон дар ҳайати Турон Товуз 90 дақиқа дар майдон буд. Турон Товуз дастаи Сумгаитро бо натиҷаи 2-0 шикаст дод. Голи аввалро Айдерсон Турдадо дар дақиқаи 13 ба самар расонид. Ҳамин бозигар дар дақиқаи 61 хато карда ба худголаш ҳисобро баробар намуд. ҳарчанд Олег Баклов ба парвоз омад, аммо пеши ин тӯбро гирифта натавонист. Ба соҳибони майдон муяссар шуд ки бо голи Раҳим Содиқов дар дақиқаи 69 ба сафи пеш бароянд. ҳоло дастаи Туран Товуз бо Олег Баклов дар зинаи сеюми ҷадвали лигаи бартари Озарбойҷон бо 30 имтиёз ҷойгир шуданд ва аз дигар дастаҳо як бозӣ кам кардааст. Қарабах Агадам бо 36 имтиёз дар зинаи дуюм ва Сабоҳ Масозир бо 40 имтиёз дар ҷои якумӣ бошанд. Дар даври навбатӣ Туран Товуз дар сафар бо соҳиби ҷои дуюм Қарабах Агдам ба меозмояд. Yox, burada oyundan kənar vəziyyətdən söhbət belə gedə bilməz.